салом алейкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилооти ахбор аст. мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. тавре аз агентии миллии иттилооти Тоҷикистон ховар дар истинод ба хадамоти матбуоти сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон хабар доданд, рӯзи 19 майи соли 2019 соати 21:30 дар муассисаи ислоҳии Се-Каср дуи сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати адлия воқеъ дар шаҳри Ваҳдат аз тарафи маҳбусоне ки бо моддаи 401 прим 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳкум шуда буданд, бо мақсади мураттаб сохтани низоми муассиса ва фирор аз он бетартибӣ ба амал омад. Ташкилкунандагони бетартибӣ аъзои созмони террористиву экстремистӣ дар Тоҷикистон тибқи қонун манъшудаи давлати исломӣ буда, роҳбарони бевоситаи он Беҳрӯзи Гулмурод, писари собиқ полковники хоин Гулмурод Ҳалимов, ки дар Сурия кушта шудааст, ва Гулов Фахриддин, Шарипов Маҳмадулло ва Ҳасанов Рӯҳулло буданд. Гурӯҳи номбаршуда аввал 3 корманди муассисаи ислоҳӣ майор Муродов Бурҳониддин, майор Ҳалимов Абдуҷаббор ва лейтенанти калон Асоев Маҳмуд Ҳамидовичро бо корт ваҳшиёна ба қатл расонида, аз тавқифгоҳи ҷаримавии муассиса 8 нафар маҳбуси дигарро, ки онҳо низ аъзои созмони террористиву экстремистии давлати исломӣ буданд, озод карданд ва сипас 5 нафар маҳбус аз ҷумла Саид Қиёмиддин Ғозӣ, Каримов Саттор Самадович, Махсуми Саттор ва Сатторов Саидмаҳдихон Шайх Темурро дар назди дигар маҳбусон бо мақсади тарсонидани онҳо бо корт ваҳшиёна ба қатл расониданд ва даҳҳо нафар маҳбусони дигарро латукоб ва захмӣ карданд. Сипас аъзои ин гурӯҳ қисми тиббии муассисаро оташ зада, якчанд нафар маҳбусонро гаравгон гирифтанд ва бо мақсади фирор аз муассиса ба кормандони он ҳуҷум карданд. дар натиҷаи амалиёти ҷавобӣ, ки тибқи талаботи қонун сурат гирифт, 24 нафар аъзои гурӯҳи зикршуда безарар гардонида, 35 нафар дастгир карда шуд. шахсони ба гаравгон гирифта шуда озод карда шуданд. оид ба ҳодисаи ба амал омада аз тарафи прокуратураи генералӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд ва тафтишот идома дорад. низоми муқаррарӣ дар муассиса, ки дар он 1500 нафар маҳбусон адои ҷазо мекунанд, барқарор карда шуда вазъият зери назорат қарор дорад. дар натиҷаи амалиётҳои фаврии ҷустуҷӯии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон давоми 4 моҳи соли равон 3 ҳолати қочоқи маводи нашаовар дар минтақаҳои наздисарҳадии ноҳияҳои Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ва Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон ошкор ва пешгирӣ карда шуд. гузориши ҳамкорони мо. мушкили тиҷорати ғайриқонунии маводи мухаддир яке аз таҳдидҳои ҷиддии ҷаҳони муосир барои аҳли башарият мебошад. ин падидаи марговар бо суръати тез паҳн гардида тамоми аҳолии кураи заминро ба ташвиш овардааст. дар баробари зиёни бебозгашт расонидан ба саломатии инсонҳо, он сарчашмаи асосии маблағгузории терроризми байналмилалӣ буда, омили халалдор гардонидани суботу оромии ҷомеа гаштааст. аз ин рӯ мубориза бо маводи мухаддир дар навбати худ мубориза бо терроризми байналмилалӣ дониста мешавад. гурӯҳҳои муташаккили трансмиллии нашаҷаллоб ҳамеша кӯшиш мекунанд, ки дар баробари интиқоли маводи нашадор ба дигар кишварҳо бозори дохилӣ, яъне истеъмолкунандагони ин маводи заҳролудро дар қаламрави фаъолияти ҷинояткоронаи худ дошта бошанд. маҳз натиҷаи чунин амалҳои душманонаи ин гурӯҳҳо алайҳи ҳамдиёрони худамон аст, ки имрӯз дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон бештар аз 5800 нафар гирифтори бемории нашамандӣ мебошанд. аксари онҳо ҷавонон мебошанд. мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ бо дастгирии алоҳида сокинони ватандоз, ки нисбат ба сарнавишти фарзандон ва ҳам меҳанони худ бетафовут нестанд, корҳои зиёде дар самти пешгирии интиқол ва муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир анҷом медиҳанд. ба ин нигоҳ накарда, гурӯҳҳои муташаккили трансмиллии нашаҷаллоб аз амалҳои ҷинояткоронаи худ даст бардоштанӣ нестанд. давоми 4 моҳи соли 2019 аз тарафи кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаҳои наздисарҳадии ноҳияҳои Ҳамадонӣ ва Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон 3 ҳолати қочоқи маводи мухаддир аз Афғонистон ба Тоҷикистон ошкору пешгирӣ карда шуд. аз гурӯҳҳои муташаккили қочоқбар зиёда аз 305 килограмм маводи мухаддир, 2 адад силоҳи оташфишон, миқдори зиёди лавозимоти ҷангӣ ёфта мусодира карда шуд. 8 нафар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва 2 нафар шаҳрвандони ҷумҳурии Исломии Афғонистон бо ҷурми
иттиҳоми даст доштан ба муомилоти ғайриқонунии воситаи нашаовар боздошт гардида 4 нафар қочоқбарони кишвари ҳамсоя бинобар нишон додани муқобилияти мусаллаҳона дар ҷои ҳодиса безарар гардонида шуданд. 23 январи соли 2019 дар рафти гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони гурӯҳи фаврии раисати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Ғатлон 4 нафар узви гурӯҳи калони трансмиллии Нашаҷалло боздошт гардиданд. Азизулло Муҳибӣ соли таваллудаш 1975 зода ва истиқоматкунандаи вулусволии Янги қалъаи вилояти Тахори ҷумҳурии Исломии Афғонистон. Йигитов Масрур Сулаймонович соли таваллудаш 1987 зодаи шаҳри Нурак истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе. Ғафуров Абдулфайёз Абдуҷабборович соли таваллудаш 1982 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ соли 2016 нисбаташ бо моддаи 200 қисми 4 парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда дар кофтуков қарор дошт. Шукуров Муҳаммад Азамович соли таваллудаш 1984 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе. Санаи 22 январ тахминан соати 12 ма ба шаҳри Нурак рафтум. То бегор бо Ғафуров Абдулфайз ҳоким Қазем дар алоқа будем, дар тамос будем. Ман Душанбе омадам, занг задам гуфт ки ба пушти раисати гузашти давлати республики дар маҳаллаи Сиёсӣ аст. Ҳамунҷо омадам, аз дохили як Мерседес ду бор хатҳоро гирифта дар багажники Опел мондам. Баъд ман мошинро гирифта бурда дар маҳаллаи нефтани киноҳия буда ки дар таи як бинои чорашона мондум. Баъдам гашта ба шаҳри Душанбе ба пеши хонаи истиқоматӣ омадам ки дар ҳолат кормандони ҳукумати амният маро дастгир карданд. Ман 22/01/2019 ба ноҳияи Ҳамадонӣ рафта ба назди Ғафуров Абдулфайёз ӯ ба ман гуфт ки ҳамин маводи мухаддира ба шаҳри Душанбе бурдан лозим аст. Дар мошини ман ҷо кардем онро. Баъд аз он ӯ дар барам нишасту мо ба шаҳри Душанбе омадем. Баъд шаб дар Душанбе хоб рафтем дар хонаи ман. Саҳар Йигитов Масрур занг зад ба ӯ гуфт ки ман дар ҳаминҷа интизорам. ӯ ман гуфт ки биё рафтем, ман нигоҳ дорам. Ман баромадам қатиш то сари лайкамона ӯ сумкаҳоша гирифт фуромад рафт. Ба ман гуфт ки майли хайр гуфт ман занг мезанам ба ту. Ман гуфтам майли. Санаи 24/01/2019 амнияти шаҳри Кӯлоб маро дастгир карда ба шаҳри Кӯлоб оварданд. Баъд инчунин ман ба онҳо гуфтам ки дар пинҳонгоҳи мошинам бо 2 кило афён дорам. Инро барои ман Ғафуров Абдулфайёз барои пинҳон кардан додагӣ буд. дар ратли чорабиниҳои тафтишотӣ муайян карда шуд ки номбурдагон маводи мухаддирро бо роҳи қочоқ тавассути дарёи Панҷ дар минтақаи назди сарҳадии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ аз Афғонистон ба Тоҷикистон интиқол дода онро дар махфигоҳ нигоҳ доштанд. Аз махфигоҳи гурӯҳи ҷиноятии зикргардида зиёда аз 42 килограмм маводи мухаддир дарёфт ва мусодира карда шуд. 14 апрели соли 2019 дар мавзеи себанди ҷамоати деҳотии Сари Чашмаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ дигари кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба пешгирии қочоқи маводи мухаддир аз ҷониби гурӯҳи ҷиноятии қочоқбарон амалӣ гардид. Дар рафти амалиёт қочоқбарони афғон ба амри сарҳадбонон оид ба истодан итоат накарда аз силоҳи доштаашон оташ кушоданд. Дар натиҷа аз гурӯҳи 8 нафараи қочоқбарони афғон 2 нафари онҳо Назирмат Валади Ашурмат 37 сола сокини қарияи Вескии вулусволии Чайёби вилояти Тахор роҳбари гурӯҳ, Аминулло Валади Ҳабибулло 38 сола сокини қарияи Аспиахои вулусволии шаҳри Бузурги вилояти Бадахшон нобуд карда шуда. Аъзои дигари гурӯҳ Абдулҳанон Валади Муҳаммад Латиф бо ҷароҳати вазнин дастгир гардид. аъзои боқимондаи гурӯҳ аз сорикии шаб истифода намуда ба самти Афғонистон фирор намуданд. Дар ҷои ҳодиса 1 адад силоҳи оташфишони Калашников, 5 адад тирдон, 148 дона тир ва дар ҳаҷми махсусан калон 130 килограмм маводи мухаддир дарёфт ва мусодира карда шуд. Дар ҷараёни таҳқиқи минбаъда 3 нафар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Қурбонов Абубакр Асрорович соли таваллудаш 1991, зодаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, Шарифов Салмон Мирзо Шарифович соли таваллудаш 1974, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд ва Раҳмонов Ҳакимҷон Абдусамадович соли таваллудаш 1965, сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд боздошт карда шуданд. Чорабиниҳои тафтишотӣ нисбати номбурдагон идома доранд. Моҳи апрели 20 омад бо дилинчи овад ваям гирифтем, маҳкам кардем, болошо маҳкам кардем, болошо бо ҳар хел ҳаҷмои партофтем, номаълум шуд. Баъд рафт гуфт ки баъд аз 3-4 омада ҳамаша мегирам гуфт. Рӯзи 25 апрел бояд меомад, соати 9 омад.
اومده همه چیزا رو میگرفت و بعد منو خرسند میکرد و ناامد منو کارمندان امنیتی پیلوتیس رو دستگیر کردن. من با شهروندان جمهوری اسلامی افغانستان به علاقه برآمده از آنها 7 بار مواد مخدر گرفتم و در آخر مرا کارمندان امنیتی شهر پیانوت دستگیر کردند. 14 май соли 2019 зимни амалиёти навбатии ниҳодҳои амниятӣ ва марзбонии Тоҷикистон боз як ҳолати қочоқи маводи мухаддир аз ҷониби гурӯҳи ҷиноятии қочоқбарони афғон ошкор ва пешгирӣ гардид. Дар натиҷаи задухӯрди мусаллаҳона 2 нафар узви ин гурӯҳи ҷиноятӣ Одина валади Муъмин 35-40 сола ва Муҷиб валади Абдулмаҳмад 25-30 сола шаҳрвандони Афғонистон несу нобуд карда шуданд. Аз ҷои ҳодиса як адад силоҳи оташфишони автомат Калашников, 5 тирдон, 150 дона тир ва дар ҳаҷми махсусан калон зиёда аз 83 килограмм маводи мухаддир дарёфт ва мусодира гардид. Оид ба ҳолатҳои дар боло зикр гардида аз тарафи мақомоти амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастасии моддаи 200 қисми 4, 289 қисми 3, 335 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд, тафтишоти пешакӣ идома дорад. ҷомеаи ҷаҳонӣ нашамандиро ба яке аз таҳдидҳои асосӣ ба инкишофи ҷисмонӣ, рӯҳӣ ва ақлонии инсоният, амният ва суботи ҷамъият мансуб медонад. Нашамандӣ одамонро дар сину соле ки ба имконоти ниҳоии инсон рост меоянд несу нобуд месозад. мувофиқи омури расмӣ дар қайди муассисаҳои соҳаи наркологӣ вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи нашамандон 5808 нафарро ташкил медиҳад. исбот шудааст ки танҳо 10 килограмм маводи мухаддир метавонад зиёда аз 40 000 нафарро мубталои бемории нашамандӣ ва муҷиби марг гардонад. аз рӯи хулосаи мутахассисони соҳа дар ҳолати истеъмоли ин миқдор маводи мухаддир зиёда аз 300 000 нафар гирифтори бемории нашамандӣ гардида ба саломатии ҷомеаи кишварҳое ки ин мавод ба он ҷо интиқол меёфт осеби ҷуброннопазири ҷисмонӣ ва маънавӣ расонида мешуд. ҷумҳурии Тоҷикистон аз лиҳози мавқеи ҷуғрофӣ дар яке аз мавзеъҳои интиқоли транзитии маводи нашоовар қарор дорад ва зиёда аз 12 сола инҷониб дар хатти пеши мубориза бо ин таҳдиди ҷаҳони муосир нақши минтақаи буфериро ба уҳда дорад. дар давоми солҳои 2017-2018 аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон 23 гурӯҳи муташаккили ҷиноятии трансмиллӣ ошкор ва фаъолияти ғайриқонунии онҳо қатъ карда шудааст. 63 нафар роҳбарон ва аъзоёни фаъоли ин гурӯҳҳо дастгир ва ҳабс карда шуданд. лозим ба зикр аст ки сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон садди аввал ва устувор дар роҳи қочоқи маводи мухаддир ва дигар ҷинояткориҳои трансмиллӣ ба шумор рафта он на танҳо Тоҷикистон балки дигар кишварҳои минтақаи Осиёи Миёна ва ҷаҳонро аз таҳдидҳои воқеие ки аз нооромии кишвари ҳамсоя сарчашма мегиранд ҳифз менамояд. тавре мебинем гурӯҳҳои муташаккил аз кирдорҳои ҷинояткоронаи худ дасткашиданӣ нестанд ва ба умеди дарёфти маблағи муфт омоданд ки ҷони ҳар як ҷавон ва дар маҷмӯъ сиҳатии сокинони диёри азизамонро зери хатар гузоранд. дар мубориза бо ин унсурҳои ҷиноятӣ бояд тамоми шаҳрвандони кишвар саҳмгузор бошанд. он гоҳ сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун сипари устувору боэътимод ба таври доимӣ ва бо қатъияти том ҳимоя гардида фаъолияти ғайриқонунии ашхос ва гурӯҳҳое ки бо ҳаракатҳои ғаразноку душманона мехоҳанд ба оромӣ ҳаёти осоиштаи мо ва фарзандонамон латма зананд пешгирӣ хоҳад шуд. идомаи ахбор. шинонидани гулу дарахтони ороишию ҳамеша сабз дар маҷмӯъ сабзу хуррамгардонии кӯчаву хиёбон ва гулгаштҳои пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар асоси нақша ва аз рӯи низоми мукаммал сурат мегирад. то имрӯз дар ҳудуди шаҳр 5 миллиону 165 ҳазору 445 бех гулҳои ҳархелаи ороишӣ шинонида шудааст. тибқи нақша дар ин мавсим дар шаҳри Душанбе зиёда аз 6 миллион бех гул шинонида мешавад. гузориши ҳамкоронамон. бунёду навсозии роҳҳои нақлиётӣ сохта ба истифода додани бинову иншооти маъмурию истиқоматӣ ва хизматрасонӣ, таҷдиди боғу гулгаштҳои мавҷуда ва аз навсозии иншооти дигар дар пойтахт дар асоси нақшаҳои мукаммал ва ба таври муосир роҳандозӣ мешаванд ки натиҷаи заҳматҳои пайвастаи масъулон ва бозгӯи ба роҳ мондани фаъолият ба таври замонавию назорати пайвастаи он аст. умуман дастоварҳо дар пойтахт зиёд ба назар мерасанд ва ин ҳама албатта бо ташаббус ва роҳнамоиҳои роҳбарияти олии ҳукумати мамлакат ба миён омаданд. иҷрои уҳдадориҳо ва роҳандозии нақшаҳои ҷадид дар самти муҳайё сохтани шароити хуби кору зиндагӣ барои сокинон ва ҳам меҳмонон дар пойтахт аз ҷониби масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бар аъло мушоҳида мегардад. бо дастуру супоришҳои пешвои миллат ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамарӯза дар ҳудуди шаҳрамон корҳои ободонӣ дар як сатҳи баланд рафта истодааст. хусусан дар рӯзҳои истироҳатӣ ҳама мардум бо як муҳаббати ватандӯстӣ
ва самимияти хоса ба кӯчаву хиёбонҳо баромада барои ободу зебо намудани шаҳрамон ба шинондани гулҳои мавсимӣ ва оро додани шаҳрамон машғуланд. худи ҳамин рӯз мо дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 25 000 гулҳои мавсимӣ шинондем ки ҳама ин барои ободу зебо намудани шаҳрамон ва ватани азизамон мебошад. гулҳои рангоранги диққатҷалбкунанда, дарахтони ороишиву буттаҳои сарсабз ва дигар зебогиҳои шаҳр ба кас рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. бо мусоид омадани обу ҳаво, рӯзҳои истироҳатӣ, масъулин ва сокинони шаҳри Душанбе дар шафати роҳҳо, биноҳои истиқоматӣ ва дигар ҷойҳои фарҳангию фароғатӣ корҳои ободонию рангуборкунӣ ва сабзгардониро вусъат медиҳанд. дар боғҳои фарҳангӣ фароғатии Рӯдакӣ, Аҳмади Дониш, боғи Фирдавсӣ, боғи Садриддин Айнӣ, назди Кохи Наврӯз, шафати роҳҳои Мошингард ва дигар майдону гулгаштҳои шаҳр гулу буттаҳои ороишиву мавсимӣ шинонида шуд. боғҳои фарҳангию фароғатии шаҳри Душанбе бо ҳидояту роҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастуру супоришҳои шаҳрдорӣ навсозӣ шуда бо шинондани гулу буттаҳои мавсимӣ ободу зебо мегардад. барои боз ҳам назаррабо гардондани боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва дигар майдону гулгаштҳо гулҳои нодири мавсимӣ шинонида мешаванд. шаҳри Душанбе маркази маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва зебогиву ободонии он обрӯву эътибори миллати тоҷикро муаррифӣ менамояд. дарки амиқи ин андеша боиси ба маротиб дигаргун шудани кӯчаву хиёбон ва боғу гулгаштҳо дар маҷмӯъ зебову дилфиреб гардидани ҳудуди пойтахт шуда, он имрӯз барои ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ ифтихори бузург аст. дар баробари идораҳои дахлдори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе имрӯз аъзои ҳар як корхонаву идораҳои фаъолияташон дар ҳудуди пойтахт бароҳмондашудаву дигар сокинон дар самти тозагиву ободонӣ масъул мебошанд ва онҳо низ тибқи нақша дар асоси ҳидояту роҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастуру супоришҳои созандаи шаҳрдорӣ корҳои ободониро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондаанд. нигоҳубини ниёлҳои шинондашуда, гулҳои ороишиву ҳамешасабз ва бо ин восита таъмини сарсабзӣ дар ҳудуди пойтахт аз масъалаи ба шумор меравад ки ба он аҳамияти махсус зоҳир мегардад. барои сарсабзу хуррам нигоҳ доштани ҳудуди шаҳр дар ҳар қидам мутахассисони соҳибтаҷрибаву дорои малакаи баланди касбӣ вобаста гардидаанд. имрӯзҳо пойтахти мамлакат зери сиёсати бунёдкоронаи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар асоси нақшаи генералӣ симои худро тамоман дигар кардааст. қомат афрохтани биноҳои баландошунаи маъмурию истиқоматӣ ва вусъат ёфтани корҳои созандагӣ аз ҷумлаи иқдомҳои наҷиб дар ин самт маҳсуб мешаванд. мегузарем ба хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар ҷумҳурии демократии Конго дар натиҷаи ҳамлаи гурӯҳи силоҳбадастон ба бозори моҳи фурӯшӣ 19 нафар ба ҳалокат расида, 8 каси дигар ҷароҳат бардошт. таркиш дар яке аз конҳои нуриҳои минералии Бурунди ба марги 9 нафар ва захмӣ шудани қариб 20 нақбкани дигар боис шуд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар таҳияи ҳамкоронамон. дар як тарабхонаи шаҳри Балени, штати Парай, Бразилия тирпаронӣ ба амал омад. дар натиҷа 11 нафар ҳалок шуда, як каси дигар захмӣ гардид. аз рӯи маълумоти расонаҳои хабарӣ 7 силоҳбадаст вориди бинои тарабхона шуда, ҷониби мизоҷон оташ кушода, баъдан аз маҳалли ҳодиса фирор карданд. тибқи иттилои кормандони мақомоти полиси Бразилия, ба мизоҷони тарабхона гурӯҳҳои силоҳбадасти маҳаллӣ ҳамла карданд. кормандони сохторҳои қудратӣ силоҳбадастонро ҷустуҷӯ доранд. ҳамчунин дар шаҳри Лауру ди Фрейтаси, штати Баияи Бразилия тирпаронӣ ба амал омад. дар натиҷа 5 нафар аз ҷумла 2 наврас ба ҳалокат расида, як каси дигар ҷароҳат бардошт. силоҳбадастон дар маркази шаҳри мазкур ҷониби одамон оташ кушоданд. амалиёти дастгиркунии силоҳбадастон аз ҷониби кормандони сохторҳои қудратии Бразилия идома дорад. дар Перу чархболи ҳарбӣ ба фалокат дучор гардид. бар асари ҳодиса 2 нафар ҷон бохта, 2 каси дигар ҷароҳат бардошт. чархбол пас аз чанд дақиқаи парвоз дар наздикии марзи Эквадор суқут кардааст. тибқи иттилои пешакӣ, сабаби ба фалокат дучор шудани чархболи мазкур дар сар задани нуқсони техникӣ арзёбӣ мегардад. дар як бинои истиқоматии сеошонаи шаҳри Баварияи Олмон таркиш рух дод. дар натиҷа чанд нафар дар зери харобаҳои бино дармонданд. аз зарбаи таркиш бинои истиқоматӣ хароб шуда, биноҳои атроф низ қисман зарар диданд. аз рӯи маълумоти кормандони мақомоти полис, дар як ҳуҷраи бинои сеошонаи истиқоматӣ зарфи гази табиӣ таркидааст. кормандони хадамоти дахлдор барои наҷот додани дармондагон фаъолият доранд.
در شهر تئورامای کلمبیا ترکیش رخ داد که باعث زخمی شدن 7 نفر گردید. طبق اطلاع کارمندان مقامات پلیس هنگام برگزاری کنسرت جنایتکار نامعلوم جانب آدمان نارنجک دستی را هوا داده است. کارمندان مقامات پلیس جنایتکار را جستجو دارند. در دنیا بیش از 700 میلیون نفر اهالی در حال فقر و کمبیزاتی به سر میبرند. 42% کمبیزاتان را شهروندان آسیای جنوبی و کشورهای افریقا تشکیل میدهند. اهالی کشورهای افریقا از سبب قطع نگردیدن ناآرامی‌های داخلی از نارسایی مواد غذایی، آب نوشابه و داروواری اذیت میکشند. همزمان قسمی زیادی نورسان و جوانان کشورهای افریقا از تحصیل دور ماندند. در رابطه با این نمایندگان سازمان ملل متحد از حکومتداران کشورهای مذکور درخواست نمودند که جهت حل مشکلات اهالی در سمت تامین حیات آسایشته و دسترسی به مواد غذایی و تحصیل چاره‌های ضروری اندیشند. در قسم مرکزی و غربی کانادا سوختاری بیش از ظهر ادامه دارد. وابسته به حالت پیش آمده اهالی منطقه‌های زیر خطر قرار داشته به جایهای بی‌خوف کوچانده می‌شوند. طبق اطلاع رسیده عین زمان 3 سرچشمه کلان سوختاری بیش از ظهر عمل می‌کند. هر یک سرچشمه سوختاری جنگل با مساحت از 5 تا 20 هزار گکتار پهن گردیده است. حالت مرکب در اطراف مضافات آلبرتای کانادا به نظر می‌رسد. در رابطه با این اهالی منطقه مالبرو که 30 کیلومتر دور از قسم غربی شهر ادسون جایگیر است کوچانده می شود. با مقصد پیشگیری شامل شوی جوانان به هر گونه حزب و حرکت‌های تندرو که همچون ظهورات نامطلوب جهان معاصر را به تشویش آورده است، در ناحیه خراسان شروع هماهنگسازی مقامات سعودی ولایت ختلان برگزار گردید که در کار آن مسائل مربوط به عامل‌های افراطی شدن جوانان و تربیت آنها در روحیه خودشناسی و میهن پرستی مورد محاکمه اشتراکچیان قرار گرفت. گزارش نوبتی در این خصوص تهیه شده است. شروع هماهنگسازی مقامات سعودی ولایت ختلان با مقصد پیشگیری ظهورات نامطلوب جهان معاصر، جلوگیری از گرویدن جوانان به هر گونه حزب و حرکت‌های تندرو، تربیت جوانان در روحیه میهندوستی و وطنپروری، جلب آنها به کارهای آبادانی و سازندگی و شکرگزاری نمودن از امنیت سرتاسری مملکت برگزار کرده شد. طور نمایندگان مقامات سعودی ولایت ختلان اطلاع دادند حالا نیز متاسفانه شامل شوی بعضی جوانان گمراه به گروه‌های افراطی و تروریستی به مشاهده می رسد. این قبیل جوانان دستگیری همیشگی حکومت جمهوری تاجیکستان و فضاسازی مناسب علم آموزی و دیگر امتیازهای علاوگی را نادیده می گیرند. پس ضرور است که در ضمیر نسل امروز افکار وطن پرورانه و ارج گذاشتن به ارزش‌های ملی را معوا گذاشت. طور ذکر گردید حکومت جمهوری تاجیکستان برابر به دست آوردن استقلالیت توجه بیشتر را به جوانان کشور روانه کرده برای همه‌جانبه کمال یافتن آنها تمام شرایط‌های ارزنده را فراهم ساختند. متاسفانه یک گروه جوانان به صف چنین سازمان‌های تروریستی شامل گردیده به نام ملت و وطن اسناد می‌آورند. در شورای هماهنگسازی مقامات سعودی ولایت ختلان که در ناحیه خراسان برگزار گردید، عامل‌های گوناگونی باعث راهگم زدن جوانان و به افراطیان پیوستن آنها را توضیح دادند. در شورای هماهنگسازی راجع به رشد جامعه تاجیکستان، رسیدن به قدر صلح و ثبات، پیشگیری و برطرف کردن خطر افراطگرایی، تطبیق قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند، قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم‌های ملی اظهار نظر صورت گرفت. با مقصد شناس شدن به وضع تحصیل دانشجویانی که توسط کوتای پرزیدنتی از شهر لیوکند در دانشگاه و دانشکده‌های شهر دوشنبه تحصیل می‌نمایند، مسئولین شهر سر چند وقت با آنها وخوری دایر می‌نمایند. گزارش همکارانمان. در دوران استقلالت علم و معارف و دانش و فرهنگ به یک رکن مهم اجتماعی تبدیل یافته، همچون جوهر هستی ملت اعتراف گردیده، در تشکل معنوی جامعه خدمت نموده، در تربیت نسل نورست شناخت رسالت تاریخی، گسترش احساس وطنداری و خودشناسی و خودآگاهی ملی نقش کلیدی گذاشته است. در این زمینه ضمن وخوری رهبریت شهر لیوکند با دانشجویان طریق کوتای پرزیدنتی تحصیل داشته و دیگر دانشجویان فعال شهر که در دانشگاه آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی در شهر دوشنبه دایر شد، تاکید گردید که در حال حاضر 160 نفر جوانان شهر لیوکند در مؤسسه‌های عالی و میانه کسبی در پایتخت مملکت تحصیل علم دارند.
боиси хушнудист ки ин сол донишгоҳро ба баҳои аъло тамом намуда ба шаҳри леваканд рафта дар он ҷо кору фаъолият менамоям. шароити мусоиди таҳсил, имкониятҳои фарохи илмомӯзӣ, баланд гардидани сатҳи зиндагии мардум ва пеш аз ҳама таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти олии мамлакат дар самти ба таҳсил фаро гирифтани ҷавонон аз ноҳияҳои дурдасти мамлакат боиси он гаштааст ки шумораи донишҷӯён бахусус донишҷӯ духтарон дар мамлакат зиёд гардад. ман ҳамчун донишҷӯ, ҳамчун як ҷавони хушбахт миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ иброз менамоям. мехоҳам ки ҳамчун як мутахассиси соҳибкасб, соҳибтаҷриба дар оянда баҳри миллату давлати хеш содиқона хизмат намоям. зимни баргузории ҷамъомад ба донишҷӯён кӯмаки яквақта расонида шуд ки ин омил бевосита дар баланд бардоштани рӯҳияи донишҷӯён ва ҷалби онҳо ба илмомӯзӣ заминаи мусоидеро фароҳам хоҳад овард. хуршедаи наҷмиддин, Баҳодури Систам, Мақсади Мақсад, Душанбе Ахбор. дирӯз сокинони шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар дави миллӣ ки дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба рӯзи ҷавонон доир гардид фаъолона иштирок намуданд. ин баёнгари таваҷҷӯҳи ҳамагон ба солимию бардамӣ, оммавӣ гардидани варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ мебошад. гузориши навбатӣ идомабахши ҳамин мавзӯст. бо мақсади солимии ҷомеа дави миллӣ дар доираи чорабиниҳо бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар ҳамаи шаҳру ноҳияи мамлакат баргузор гардид. сокинони касбу кори гуногуни ноҳияи рӯдакӣ низ бо як ҳисси баланд дар мусобиқаи дави миллӣ иштирок намуданд. ҳадаф аз баргузории рӯзи дави миллӣ дар ҷумҳурӣ тарғиби тарзи ҳаёти солим дар байни ҷомеа мебошад. гуфта мешавад ки натиҷаи фароҳам овардани шароити мусоид барои варзишгарон, сохтмони толор ва майдончаҳои нави варзишӣ аз ҷониби давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буд ки солҳои охир варзишгарони мамлакат дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ фаъолона иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд ва парчами Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳон боло бардоштанд. заҳмату тамринҳои пайваста, муҳайё намудани шароити мувофиқ новобаста аз интихоби намуди варзиш натиҷаи дилхоҳро ба бор меорад. ин чорабинии сатҳи баланд дар ноҳияи рӯдакӣ бо ибтикори бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия бахшида ба соли ҷавонон ташкил шуда ба ғолибони мусобиқа медал ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. баргузории чунин мусобиқаҳо имкон фароҳам меорад ки ҷавонон бештар ба варзиш ва обу тоби бадан машғул шаванд. мақсади баргузории мусобиқаи варзиши миёни ҷавонон тарғиби тарзи ҳаёти солим, дарёфти варзишгарони боистеъдод ва мустаҳкам намудани дӯстию рафоқат дар байни ҷавонон мебошад. Бобокалон Намизода, Мақсади Мақсад, Ахбор. дар ноҳияи ёвон низ дави миллӣ бо иштироки беш аз 7000 нафар дар сатҳи баландӣ ташкилӣ доир гардид. аз субҳи барвақт ҷавонону наврасон ва дӯстдорони варзиш ба макони оғози ин мусобиқаи умумимиллӣ роҳ пеш гирифтанд. мавриди зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушди варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим тадбирҳои заруриро амалӣ месозад. ташкил ва баргузории дави миллӣ низ аз чунин иқдомоти ҳукумати мамлакат маҳсуб ёфта давоми чанд соли охир дар сатҳи умумимиллӣ ташкил ва гузаронида мешавад. зимни табрикот роҳбарияти ноҳия аз дастгириҳои ҳукумати мамлакат дар самти рушди варзиш ибрози назар намуда таъкид доштанд ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда парчами давлатиро боло бардоштанд. такмили инфрасохтори варзишӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо аз ҷумла ноҳияи ёвон низ ба рушди соҳа мусоидати фаъол намуд. тавре гуфта мешавад варзиш қосиди сулҳ аст. ин аст ки ҷавонони тоҷик имрӯз ба варзиш диққати хос медиҳанд ва талош менамоянд то бо муваффақият дар бахшҳои гуногуни варзиш Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳон муаррифӣ намоянд. бо ин мақсад наврасону ҷавонон ва кормандони касбу кори гуногун кӯшиш мекарданд ки дар ин чорабинӣ фаъол бошанд ва ҷойҳои ифтихориро соҳиб шаванд. иштирокчиёни ин мусобиқа масофаи 3 километрро тай намуда ғолибон дар 7 намуд аз ҷумла марафони велосипедронӣ байни духтарон, байни писарон ва дав ҳам байни духтарон ва ҳам байни писарон муайян гардиданд. дар ҷанбасти рӯзи дави миллӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ёвон ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ба иштирокдорони фаъоли дави миллӣ тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. бояд гуфт ки ба намудҳои гуногуни варзиш машғул шудан нерӯи ҷисмониву маънавии ҷавононро тақвият бахшида онҳоро аз хурдсолӣ ба дунёи солими варзиш раҳнамун месозад ва ин иқдом ҳамчун анъанаи неки ниёгон бояд идома дода шавад.
бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки ҳамкоронамон то ин соат баҳри шумо омода намуданд. хайр, саломату сарбаланд бошед.